салом алайкум бинандагони барномаҳои илм ва технология дар шабакаи TAJLIFE. дар барномаи имрузаи технология мо бо шумо дар бораи як намуд телефони ғайриодди суҳбат мекунем. номи ин телефон Doogee Mix. ман ҳамо телефоне ки ман гап задам, ин телефонро ман аз платформаи интернети Алиэкспресс харидорӣ намудам ва бо нархи бениҳоят арзон ба ман афтид. агар онҳое надонанд ки Алиэкспресс чист, барои шумо кӯтоҳ мефаҳмонам. Алиэкспресс ин як платформаест ки дар он ҷо мағозаҳое ки дар Хитой қарор доранд, ё ин ки фирмини магазинҳое ки дар Хитой қарор доранд, онҳо дар ҳамин платформа интернет магазини худашонро мекушанд ва дар он ҷо бошад борҳои худашонро бо нархи фирмини, бо нархи Хитой арзон мегузоранд ва вақте ки шумо дар он ҷо харидорӣ мекунед, бе ягон таможни, бе ягон налог, бе ҳичи ва ба таври ройгон ба шумо оварда медиҳанд. маълуме ки шаҳрҳои калонда гашта омадагии шумо. мисоли оддӣ ман ҳамин телефонро аз Алиэкспресс бо нархи 10600 дуям мешавад харидорӣ намудам ва бо кешбек харидорӣ намудам ки 300 рубли дига обратно ба ман баргашт. дар Россия бошад нархи ҳамин телефон 18890 рубл. ман мисоли оддӣ барои шумо ҳоли ман дар ин ҷо нишон медиҳам. дар сайти Азон 18890 рубл нархи ҳамин телефоне ки дар пеши мо қарор дорад. мо бо шумо ҳозир ин телефоне ки ба мо равон кардам ба ҳамроҳи шумо мекушем ва мебинем ки ба мо чӣ равон кардам. яъне сар мекунем. онҳое ки бовар надоранд ба сайтҳо, ба интернет магазинҳо вақти ягон чиза харид кардан, ва онҳо гуфтанианд ки Алиэкспресс ин як платформаи машҳур аст дар шаҳри ва умуман дар Россия як платформаи машҳур аст ки қариб ҳамаи урусҳо аз он ҷо чиз харид мекунанд. шумо низ агар шояд бовар надошта бошед ва ягон тарс дошта бошед ки чӣ хел ман 10000 рубла дар интернет расход кунам, ман ба шумо мегӯям ки натарсед. танҳо донистан дар кор ки аз куҷо ва чӣ гуна харид кардан дар кор. дар он ҷо ҳам ҳастанд мошенникҳо, аммо агар хоҳед ки пурра дар бораи сайти Алиэкспресс ман ба шумо маълумот диҳам, дар комментарио бинависед, лайк бисёр шавад, агар просмотр бисёр шавад, худо хоҳад бо шумо дар бораи платформаи Алиэкспресс бо суҳбат мекунем. бисёр гапҳои хуб гуфтед маълум, бисёр гапҳои хуб гуфтед. ман баровардам қутичаро бениҳоят гуфти гапо звуки тенҷ дорад. инҷа бо чизе ба мо равон кардан, рости гап намедонам ин чи аст. ҳозир мо ҳамроҳи шумо инашро ҳам кушода мебинем. кушода мебинем ки ин қутичаи майда чӣ боша, мо да чӣ равон карда бошам. опа, блокнот бародарон. приятняй рости гап. хотя не блокнот нест. и чихолай. и чихол мода падарка кардиам. рости гап ажидат намекардам. ҳозир мо телефона накушода уже як приятни эҳсосота. ана наконец-то телефона мекушем. чё-то ҳаминҷа як чизи подозрительный. и реально интересный. и бародарони азиз, чалачае ки телефона мечаспонид, телефон намеғалтаи дасте. бениҳоят зур. опа, бировардем. рости гап қитичаш хеле приятняй, ранги матовияй. хай да иҷо наисагиай модел паделош серийни номерош типа оригинальный, да, чёрный коробка, як надпис, дига ҳичи надорад. о, бисмиллаҳи раҳмони раҳим. опа. и хеди телефонай, оз намекушем ку коробкаша бинем чӣ овардагиам, бо телефона ба ҳамроҳи шумо мекушем. иҷода зарядник шай, зарядник Doogee Mix нависагия. чанд ампер боша? 2 ампер, 5 волт, яъне бистрая зарядка. баъд USB, сим карта гирак. ишта ба фикрам ҳамо документошае ки ишта бародарони азиз бо як чихоли дига. не ки ман гап надорам ёда. ҳазор бор шукр илоҳиям якагири сад гардад. защитный стекло боша? Не, просто защитный плёнка защитная. Яктай дигар на всякий случай роҳӣ кардем. Айпулои расход кардагим бениҳоят розиам. Чӣ хочам
приятное, хеле уже маълуме ки телефон калон айда. Хай ҳамаира як тараф мемонем, акнун мегзарем ба қисми асосӣ. бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. ин ҳамун телефони мо мекушоемша. ака пилёнкаша кани кушоем бинем барои шумо. опана телефона мекуши ранги оина истифода мебари хата прическа мекунӣ. ин пилёнкаи қафошам бо ҳамроҳи шумо меканем. ҳам пилёнка каниша гандан аст мебинем бовар кунем. биёед бо ҳамроҳи шумо телефона дар мегиронем. телефон дар гирифт. телефон Doogee Mix ғайриоддигиш дар ҳавае ки ҳама ҷода паҳн шудагиаи Galaxy S8 масалан безрамочный экран, яъне экране ки имсол қариб гирду атрофш дар рамка надорад. телефона мегирид целиком экранаи iPhone 10, iPhone X буромад ва ям берамкаи Xiaomi Mi Mix буромадаги буд. ай ҳама якон Xiaomi Mi Mix буромадаги буд ки берамка буд ва баъди ҳаваё баъд S8 буромад, баъд iPhone 10 буромад. ин телефонам асоби нестеш ҳамудае ки бародарон рамка надора. телефон болош қариб ки ҳичи надора, фақат як калонкаи там селфи камераш бошад дар поён шай. В принципе необычный ростига. Необычный бо қафошда дута камера дора. ирам ҳами як модаи нав буромад дар байни телефоно. якташ барои обычный камера барои сурат гирифтан, яктаи дигаша барои бокей бисёртар истифода мебаранд. бокей яъне қафора размити мекунад. фотоаппаратҳои профессионали вақте ки сурат мегиранд қафои одам размити мешавад. телефоно зуршон намерасад. барои аввал дута камера дар баъзе телефонҳо мемонанд ки як камера одама мегирад, як камера дигар қафора фокусировать мекунад. ирам ҳам хеле нағма дошта хайна дута камера, пешиш безрамочный экран. характеристикааш дар бораи характеристикаҳои телефон ман ба шумо чӣ гуфта метавонам? агар баробар кунем қариб баробари S8 нархиш ай S8 5 маротиба арзонтар ай S8 тақрибан 48000 ям Фарид? тақрибан 48000 50000 ҳамун қай. нархи бошад 10500 қариб 5 маротиба арзон ай. не ки характеристикааш оперативная памятиш 4 гигабайт, ай S8 ҳам 4 гигабайт ай. памяти худи телефон боша 64 гигабайт ай. 64 гигабайт барои ман ба фикрам бас ай спокойна. хай бо одамоде ки бас набоша бо слот дора барои microSD барои флеш-карта мондан. поёнишда дута отверстия дора, якташ барои колонка, как будто дута колонка, не ки на самом деле якташ колонка, а дигариш боша микрофон ай. недостаткиш ҳами ай ки USB-ш микро USB ай, Type C нест ай. экраниш супер AMOLED ай. шахсан барои ман ҳами дар телефоно чи ай ҳама муҳим ай. экран супер AMOLED боша, диагонали экран калон боша, памятиш баланд боша, 32 гигабайт болода, оперативная памят ай 2 ё 3 гигабайт болотар боша желательно. бисёр гапҳои хуб гуфтед маълум, бисёр гапҳои хуб гуфтед. ин ҳами телефонда ҳамаш ҳаст ай бародаро. экран AMOLED, пашти безрамочный, дизайниш хушрӯ, қафошам стеклоя, Gorilla Glass 5, пешам Gorilla Glass 5. Gorilla Glass 5 агар шумо баъзе одамоне надонанд, последни модели стеклоое ки ай ҳама бақувваттаранд. ҳаст ай Gorilla Glass 2, 3, 4, 5 боша ай ҳама зуртар ай. спишкаш, надписи Doogee. рости гап ман намедонам ин Doogee хонда меша ё Doogee хонда меша. агар касе бидонад дар комментариё бинависен, барои ки ман интернет бисёр дидам, нимшон Doogee меган, нимшон Doogee меган. забони русӣ дора бародарон. телефон ай хитоям боша ки агар ширкати Xiaomi ягон кас шинос шуда боша, ягон кас донаи чи ширкат ай, ирам ширкати хитояй. ширкати хитояй не ки дар телефонош официальни гарантияи Россия дора, RCT дора, яъне Ростест. забони русӣ пурра ҳастай. ҳама программое ки дар Россия разработат мекунанд вайда мешава, барое ки официални дар Россия хача презентоват кардагия. ин телефонам бародарони азиз Doogee бисёриён намедонанд, якум бор фаҳмидастанд ки ин телефонам дар Россия официални презентоват кардагия, хача официални гарантияи российский дора ва ғайр аз ин забони русиям дора. отпечатки палси дора, одамо меган нағз кор мекуна. хай ҳозир бо мебинем. агар хоҳем подробный обзор шава дар бораи ҳамин телефон бинем, хай агар лайк бисёр шава, комментарий бисёр шава, боз кӯшиш мекунем дар барномаи дигари ҳамин телефона бо пурратар да ба шумо нишон диҳем ки чӣ хели ай, чӣ хели характеристика дорад, чӣ хел кор мекунад, чӣ хел сурат мегирад, чӣ хел бозӣ карданда, чӣ хел ай, одноклассники шиштанда, чӣ хел ай, сайти реп тиҷи дуромаданда, чӣ хел ай. агар маъқул шуда боша хай лайка бисёр монем поделиться кунем. тамом бинандагони азиз, бо ҳамин барномаи имрӯзаи худро ба поён мерасонем ва гуфтанӣ ҳастем ки дар шабакаи TAJLIFE дар YouTube
дар омада подписатсия кунед, аз хотиртон набурорен, барое ки ҳар як лайк ва ҳар як подписатсия шумо мекунед, ин мо да як мотиватсия метиҳад ки оянда боз ҳаракат кунем. Комментария обязательно комментария нависен, мнениётона бинависен. фаромӯш накунед ки авиабилет барои Тоҷикистон агар бо нархи арзон хариданӣ бошен, TAJLIFE официальный сайт дора, авиабилет мефурӯша, avia.tajlife.tv, инам инҷа да астаи силкаш. бо ғайр аз ин TAJLIFE программа дора, да Play Market скачат кунед, установка кунед, удобни мешавад. Да уҷа шумо метавонед авиабилет бихаред, шумо метавонед ки радиои TAJLIFE гӯш кунед. мо кстати радиоам дорем специально барои ҳамо ғарибое ки дар ғариб ҳастанд, мехоҳанд камтар мусиқии тоҷикӣ гӯш кунанд, камтар шеърҳои дар бораи ватан гӯш кунанд. дар ҳамон радиои мо ҳамаш ҳастай, гӯш мекунед. ҳама яъне дар як программаи TAJLIFE дар Play Market. ҳозирашта фақат барои Android гӯш мекунем. дар оянда барои iOS ам бурорем, агар бинем ки одамо бисёр заинтересоватсия кунанд, барои iPhone ам мебурорем. бо ҳамин хайр, бо шумо буд Матин Муҳиддинов.